Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Зайналобод, Дарёбод дӯстон. Хоб, ана меростаки дӯстон поликлиника аст. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин роҳ даст, ин кӯчае ки мебинем. Тараф аз ин тараф ҳам роҳ ба тарафи шаҳр аст, аз ин тараф ҳам роҳ дорад. Ин тараф дӯстон роҳи маршруткарав ба наздикии транспорт мешавад. иҷа камтар поёнтарак мерен, маршрутко тарафи шаҳр меравад дӯстон. ҳозир рафта пеш ба навор мегирем аз пеши кӯча хонаро дӯстон. Гуфтем инҷо поликлиника, мактаб тарафи ҳамунҷа ба навор мегирем. Масҷид, магазин ҳамаш ҳаст дӯстон дар наздикии хона. ҳол дӯстони азиз, поликлиникаи ба навор гирифтем. ана тарафи дасти рост хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. ин тараф тарафи масҷид. роста ки меравем дӯстон, ана мошине ки дидестем дӯстон, ана ҳамҷо мактаб аст. пеши дарахтон ана ҳамҷо як мактаби миёна ва хонаи фурӯшӣ. аз тарафи дасти чап ана ҳамин аст дӯстон. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Зайналобод, Дарёбод. Замин 2 сотиқ. об свет ҳаст дӯстон. анҷо дарвоза мешавад. дар даруни замин 2 то хонаи временка бардоштагиам дӯстон. бе ремонт, коробкаи холӣ, замини ҳамвор. Семен блокати. Сари роҳ даст дӯстон, сари кӯча даст. дар рӯзае ки мебинем. ду сотиқ замин, 2 дар хонаи временка дӯстон. Метавонем ки ягон кухня ё ки ягон чикне, ягон хонаи калон аз ин тараф созем дӯстон. хоб, нархи ин хона 120 000 сомон. боз муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 902 02 00 94. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем дӯстон. маълумоти параросои мулк медиҳад. нашод сумаш ягон чиз дигараш. хоб, арзон мешавад дӯстон, муомила дорад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки гуфтем коробкаи холӣ, замини камтар холӣ барои сохтан, ана дӯстон метавонем ки ягон нафарон ки дидестанд, метавонем ки ягон хона кунен ба вкуси хитон мақсад бардорен. хоб, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. нашуд реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем, ҳатман кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат.